салому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯза бародаро лӯбои намуд тракторҳои фурӯшӣ ҳастанд. Трактор МТЗ Т40, Т20, Т25 ин лӯбои намудша баҳри шумо омода кардагем аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистонам. бародаро ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо аз шумо ҳамиқа хоҳиш я дона лайка биҷихед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. дар шумо чизе маъқул боша иншоалло дар ҳамин комментария бинависед, мо баҳри шумо пешкаш мекунем. ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳо ватсап ман бигиред, фақат илтимос занг назанед, бигиред дар смс равон кунед, мо баҳри харидоро пешкаш мекунем. худо нигаҳбонтон боша. курси 19 дар рӯи экран видеоро то охир тамошо кунед. трактор МТЗ 81 соли баромадаш 2010 сол. бародаро 4 баллон нав задагӣ, ягон айб надорад. на хадуай, нархш 150 000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. қарор дорад трактор дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. касони харидор бошеду нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, бародарои азиз, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат. трактор Т40 пулукш қатишай. бародаро, трактор дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб гуфтем. нархша 33 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. хайр ремонт кардагие бародаро. трактор состояниш на кӯҳнай на нави нав нормалие бародаро. коробка навай мега, ҳамаш созай. нархаш 33 000 сомонӣ, бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактори фурӯшӣ МТЗ 81 кор мекуна, передак ҳамаш кор мекуна. 4 баллон нав пачка дорад, ягон камбудӣ надорад. нав ай Беларусия овардагия мега, ҳамаш 100% ремонт кардагӣ нест мега. коробка, мотор, ҳамаш 100%. ина бештар маълумот ҳамаш дар ҳамин рӯи экран наистагия бародаро. қарор дорад дар ноҳияи Вахш. нархша 130 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касони харидор бошеду нашо трактори нави фасон фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. мотор барои трактори Юмус бародаро қарор дорад дар шаҳри Бухтар, Қурғантепа. на хадуай мега, заводӣ мешава, ҳамаш соза. ина бештар маълумот дар ҳамин рӯи экран ҳамаш навистагӣ. нархша 5 000 сомонӣ мега бародаро, бо савдо карда мешавад. мотори Юмус. касони харидор бошед ё нашуд ин мотор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, бародари азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор соли баромадаш 2019 сол. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Нав. нархша бародаро 120 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. капот надорад, ҳами худаш ҳуяй бародаро, болош заводской ҳамта ҳуяй. нархша 120 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор Т28 дар ҳолати корӣ қарор дорад. комплект култваса, пахта, шунак, карчовка дорад. мотор аз Россия овардагия мега. нархаш 45 000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. қарор дорад дар ноҳияи 5. трактор ҳолаш хубай мега, саломатиш 100%. 45 000 сомониш мегаам. комплект ҳамаша бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед бародари азиз, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. трактор МТЗ 80 дар ҳолати техникӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат бародаро. нархша беҳад арзон мега, 33 000 сомонӣ мега, бо гуфтагии харидори аниқ боша савдо карда мешавад. намедонам аки ягон айб дора, ки арзона ё надора. бештар маълумот ҳамаш дар ҳамин рӯи экран навистагия. чизилам дорад, қатиш ҳамин чизора дорад. ай 33 000 сомонӣ, бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед ё нашо трактор фаҳмидан мехоҳед бародари азиз, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. трактор МТЗ 82 қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. култваса, плуг, ҳамин чизошам қатиш фурӯхта мешавад бародаро. ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. нархша бародаро 75 000 сомонӣ гуфта истааст, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ина иша намедонам чие бародаро, ишам қатиш фурӯхта мешавад. касони харидор бошед, нашуд ҳамин чизо фаҳмидан мехоҳед,
марҳамат бародарои азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. Трактор Т25 қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Ина бародаро нархша 38 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. Трактор қатиш телешкаш ҳам ҳаст. Так бародаро, трактор дар ҳолати хуби хай созай мақсад бародаро, на каҳнаҳай, на нави навай, миёнаҳай ҳай мекна мега созай. бештар маълумотро мега занг занад, ай хидм дастрас кунад. касони харидор бошед, нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. Трактор X754 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. илтимос мега беҳуда занг назанед. ягон МТЗ-80 боша нормали алишани мешавад мега. ба ягон МТЗ нормали боша алишани мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. нархша 80 000 сомонӣ мега, бо савдо кардан мешавад. касони харидор бошеди ё алиш кардан мехоҳед ба ягон МТЗ-80, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо. Трактор МТЗ-80 трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Кулобҷон. нархша 68 000 сомонӣ гуфта истааст, бо гуфтагие ки конечно савдо карда мешавад бародаро. ай 68 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. трактор ҳолаш хубай, ягон камбудӣ мега надорад. касони харидор бошеду нашо трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. Плуг барои трактор МТЗ Юмоз қарор дорад дар ноҳияи Зафаробод. плуг ҳолаташ беҳтарина мега, ягон камбудӣ надорад. илтимос мега беҳуда занг назанед. беҳуда илтимос мега занг назанед. нарша 5600 сомонӣ мега, бо савдо кардан мешавад. касони харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор МТЗ-80 қарор дорад дар ноҳияи Фархор. трактор дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор нав кардагиай мега, Беларусия бародаро. трактор хубай, ягон камбудӣ надорад. нархша 110 000 сомонӣ мега. 110 000 кишид бародаро. трактор зиначи состояниш хубай, кор мекунад. 110 000 ки бошад, на состояниш созай. 110 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор МТЗ-81 соли баромадаш бародаро 2015 сола. қарор дорад дар шаҳри Куроб. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамаи маълумоташ бародаро ина дар рӯи экран навистагиай. чӣ дора қатиш, чӣ фурӯхта мешавад, ҳамаш дар ҳамин рӯи экран навистагиай. харидори аниқ бошад мега занг занад, бо савдо карда мешавад. нархаш 165 000 сомониш мега, конечно бо савдо карда мешидааст. касони харидор бошед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор бародаро Рено 155 айрасия овардагия мега, навай сабиратиш кардагия мега, ҳамаш 100% ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. нақшам бародаро соза 150 000 сомоние, бо савдо карда мешавад. ҳуй кардагӣ нест мега, мотор чизош ҳуй кардагӣ нестанд, айҷош заводид мешавад мега. ҳамаш 100% ягон камбудӣ надорад. касони харидор бошеду нашуд ҳамин трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор МТЗ-1502 қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. созай мега, ай пеш трактор биёед савдо мекунем, ягон камбудӣ надорад. нархша 360 000 сомонӣ мега бародаро, бо савдо карда мешавад. хай состоянишам хубай, навай. ина хитон бинед, қатиш плуг ҳам дорад. бо чад намедонам ягон чизига дорад надорад, ҳамин плугша тоқа медонам қатӣ трактор фурӯхта мешавад. нархи ҳардаш 360 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор МТЗ-81 трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. қарор дорад дар ноҳияи Истарафшан бародаро. намедонам ира шаҳри Истарафшан меган ё ноҳияи Истарафшан. нархша 160 000 сомонӣ гуфта истааст, бо савдо карда мешавад. 160 000 сомонӣ. трактор дар ҳолати хубай, соҳибаш гуфтагия дар ҳолати хубай. касони харидор бошеду нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор бародаро қарор дорад дар шаҳри Кулоб. трактор дар ҳолати хубай, нағзай мега, хеле ки дар экран дидаисе мега ҳамия, ягон камбудӣ, пусидагӣ, рехтагӣ надорад. состояниш созай, плуг дорад.
нархша 140 000 сомонӣ гуфта истааст. бо гуфтагие ки харидори аниқ бошад занг занад, савдо мекунем. Айна бародаро, харидори аниқ бошед, занг занед. нархш 140 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. трактор МТЗ 8240 соли баромадаш 2007 солай. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хоҳишмандем, марҳамат. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархша бародаро 120 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. 120 000 сомонӣ. касони харидор бошеду нашодами МТЗ 8240 фаҳмидан мехоҳед? марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. трактор Т28 қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. чизил телешка қатишай бародаро. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархша 40 000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. ин телешкаш бародаро чизилам қатиш дорад. ай 40 000 сомонӣ бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ин ҳолати трактора бародаро худтон бинед миёна ҳай. касони харидор бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор МТЗ 82 қарор дорад дар ноҳияи Шаҳристон. трактор дар ҳолати хуб қарор дорад. айҷош заводид мешавад, ҳамаш созай. ина худаш гуфтагие бародаро ки илтимос беҳуда занг назанед. нархи трактора 80 000 сомонӣ мега, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. ин состоянии моторша худтон бинед, стартер ҳама чи худаш дорад. ай 80 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. трактор бародаро 285 ира намедонам чӣ хели моделае, ами 285 кардагиай қарор дорад дар шаҳри Истарафшан. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. калисоҳошам нави хубан, моторшам состоянии созаи нахтон бинед. нархша 120 000 сомонӣ гуфта истааст, бо гуфтагие ки савдо карда мешавад. 120 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касони харидор бошеду нашод ами трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳибаш дастрас кунед. марҳамат.